шумо асбоби нимноқили транзисторро мебинед. яке аз параметрҳои асосии вай коэффициенти пурқувваткунии сигналҳо мебошад. барои ченкунии он транзисторро дар сурохи махсуси асбоби ченкунанда ҷойгир мекунем. асбоб нишон медиҳад ки транзистори мазкур дорои коэффициенти пурқувваткунии 81 мебошад. аммо агар ҳарорати транзистор зиёд шавад, параметрҳои вай низ тағйир меёбад. дидан мумкин аст ки коэффициенти пурқувваткунӣ меафзояд. ҳангоми хунукшавии транзистор коэффициенти пурқувваткунии транзистор кам мешавад. ҳиссиёти асбобҳои нимноқилӣ ба гармкунӣ ба кори дастгоҳҳои электронӣ таъсири манфӣ мерасонад.